Ассалому алайкум ба ҳамаи шумо блогеро. Чӣ хеле ки дидесте, имрӯз дар рӯпарӯи шумо короли блогерои тоҷик, яъне шоҳи блоги тоҷик. Короче, чӣ хеле гуфтем, имрӯз баклажкаро нишон метем, чӣ хеле мекунанд. Не баклажка, опове ки мехарем мисол дар ҳаминҷа, дар ин магазино. Уже чек шуд. Баклажкаша намепартоӣ. Баклажкаро намепартоӣ, обрат намегирӣ, магазин мекунӣ баклажкота. Ай бай ба номи Аллоҳ, ай бай айтани шумо ку, нехали дига одамо изо кашидестиям ба ҷои шумо. Ҳеҷ на, акаҷон, тайёрӣ дестем, бирем хай, арӯс аз биёрем, акаҷон. Адако ха бача соат душид ва ёш дадора, арӯс ча дора, биё бирем ха бача соз кира. А бача ман ба тира одами андак-мандакам, акаҷон. Ту ҳамира медонӣ ки аз пишти ман як барбар духтаро хичона мекиштанд. Умедҷон, барои чӣ вай хичона мекиштанд? Ту ягон красавчик бидӣ ё сумдори чӣ ту хали мекишанд хичона? Ма Умедҷон биги адаки дер шуда. Гӯш ка, акаҷон. Ту мегӯӣ айрӯи красавчик бидан ё ки айрӯи сумдор, айрӯи ӯ не, акаҷон. Просто ҳами чӣ хе бугум? Кадом хонаи хостгорӣ мерафтем, мегуфтанд, агар мара дар ҳамин кали хинак битаи, худ ман мекишам. Ана, акаҷон, шукр ки як духта ёфтагие, оли хича накишта, ҳамура мегӯм тез бирем. Чеҳраи шайхандонай, барги тут ларзонай, барги тут ларзонай, чеҳраи шайхандонай, хонара гулкорӣ кунем, барги тут ларзонай, барги тут ларзонай, чеҳраи шайхандонай. Ҳеҷ не, додарҷон, ба сари арӯса рафтасем. Ва пат зори тира замбур. Ман дугонаи Нозҷинҷак. Хай биё лавбанот не? Не, наздик наша. Мемурим шак. Бес, намефаҳмӣ. Гуфтам то касали ҷононавирус. Охи крем да сарат гуфтагиан гу, се рӯз баъд мемирӣ. Қати Нозҷинҷак омадагиан. Ноз? Нозҷинҷак қати ҷононавирус. Ҳар душ апаву хоҳарам. Ба омадани ӯ қадам фургониро бас накна, охи ӯ тампоса мегӯй марам бинам мегрезам ба ҷои вирусҷа. Нака охи, нака охи, нашаб нашаб шлем. Дезодорант чӣ ба мешапӣ? Писак. Ма да писак доша бидам. Кислота нест мешава, фаҳмидӣ маро, э? Э, бира кислота дай сарат мона. Меган моргазара хо мебара. Лавгазара не тай касали Нозҷинҷак тарси диюм ада ноз диюм буги чилкота буги чилкота буги буги гукоса буги дилим сиси кад охи буги буги буги. Ай мама мучам. Ҷӯшидесе. Рас агане касали Нозҷинҷак ҳам ҳастай, значит агане ҷононавирусам қатӣ шае. Ӯ ҳарду якҷоя кор мекунам. Апаву хоҳарам. Ӯ моро ҷудо кардани нака. Ӯ оли намедонад ки хумон ишқмон айдими хар гирифтаги бастагием. Биё ҷони мо мем. Ты достал, ты мои 3 телефона уже разбил. И это что? Это тебе. А, да? Спасибо. Карантин дар Россия дилора кардай сия, карантин дар Россия дилора кардай сия. Худо раҳо шавад ҳамватанои мо бия, Худо раҳо шавад ҳамватанои мо бия. Худо куна самолёт ба ватан куна полёт, Худо куна самолёт ба ватан куна полёт. Бемориҳои ғариба Худо бутия наҷот, бемориҳои ғариба Худо бутия наҷот. Ай саҳар то бегонӣ карантинаи медонӣ, ай саҳар то бегонӣ карантинаи медонӣ. 100 рубл қафо бимон, маска харида кунӣ, 100 рубл қафо бимон, маска харида кунӣ. Бачаи акай тура бихара сари замбура, бачаи акай тура. Эй, Дӯстмурод, як минут ҷа биё. Вола ба янга чӣ хизмат? Ассалом. Ҳами дуруст шидай шум нест, ами хари мо мезана. Ав ба ту мегум намемона, алаф ба ту мегум намемона, мегаза. Харту? О. Об бутем шакин? О, биё об тем. То рафтем, рафтем пеш куҷо дай харт оғилда? Ҳо, биё рафтем, об метем, проблема нест. Оҳи, чӣ хеле кадаи хара ром кадаи? Хе, янга осон ром кадани хар. Ҳам ду қанда киш додум ром шуд, ду қанд қати ромуш кадом. Ои, ба ду қанд ром мешава? Янга оли хитам ду қанд бутум ку, хитам мада ром меши. Перестань меня учить жить так. Вся моя жизнь сплошь вот на бедах. Ты как и все, но как бы не так. На других берегах хороша, но не так. Я эгоист, ты сама полюбила меня таким. Знатоки будут пить. Бля, ами акаҷони ма киҷода боша? Ҳами рӯза да метарсам ки бо ҳами рӯзаш ягон ҷода ба ҷое нахӯрдеста боша. Баъд е бача, е рӯза, е рӯз сафед. Ассалому алайкум. Ва алайкум апаҷон. Шуморо мо намебинем, худтона нишон битен. Апаҷон, ай ман намешавад, телефони ман чиш кор намекунад, экрани пешиш. Э вое, ҳамин қама меҳнат кардам, як каса добавить кардам, нахоҳам хеле. Не, не, шумо не нафаҳмидед апа, охир мо барои чӣ кардам? Гуфтӣ ки добавить карда намешавад, ман шуморо роҳӣ кардам, чӣ кунед ки шумо На, шумо моро ёрдам кардена просто. А. Хай, гап нест, ҳазор раҳмат. Ак чӣ хеле кунем ки шуморо бикушем, ягон экранш кор мекардагира добавить кунем. Нигоҳ кун апа, ман мебурам, як дига вопрос шумо дароӣ мекунам, мегӯед чӣ мекунед? Хоб, хоб, марш. Умуман маъқул нест. Шумо ҳол намедонед, яъне ки Ралик реперист ягане? Бале, бале, албатта мешиносам, просто маъқул. Ҳамчун реперист мешиносед? Бале, бале. Беҳтарин. Хай, одамо бояд ҳамин барнома худаш мешиносӣ ё не? Бояд агар бишиносӣ, бояд дар ҳаққш бояд бигӯӣ ки чӣ гап гуфтан. А сози яка хуби ман мукусти худатон. Салом алейкум, бародари азиз, хуш омадед шуморо ба барномаи мешиносӣ ё не. Номи шумо? Умед. Умед. Умедҷон, яъне шумо сарояндаҳои тоҷика, ҳунармандои тоҷика мешиносед ё ки не? Сурудҳои тоҷикӣ гӯш мекунӣ ака? Ой, яхе вақт. Яхе вақт, ҳамин вақт кайф, яхе ёнбош мезанӣ гӯш мекунӣ. Реп гӯш мекунӣ ака? Ралика мешиносед? Ралика мешиносед, беҳтарин. Бо кадом репш мешиносед? Шумо яъне ки Ралика пеш дидагӣ ягон бор? Не. Агар яке бибинеша, бибинеша. Худо